ассалому алайкум дӯстони азиз, апои азиз, ховарони азиз, хуш омадед ба канали ман, меҳмонои нави канали ман. Азо раҳмати калон ки шумо бо мо ҳастем, видеои моро тамошо мекунед. Миннатдор ҳастам аз заряки шумо, апои ширин. чӣ хеле ки шумо дидесен, дариҷа боша насиб боша видеои мо аимҷа камтар сар мешавад. дариҷа бошад ма камтара гӯшта бирён мекунам бо пиёза, қаламфари болгарский. ба мо баъд мирча, зира, намхел лавлои рис камтар даркорай. дар ҳами вақти таф додем хушрӯ камтарак як бакалаки майдак об ҳамроҳ мекунем, то ки гӯшт мо хушрӯ пазад. дӯстони азиз, дариҷа намхел сирх мекунем. ин дек ки мо беҳад намедонам, намхел руғана сирх мекуна. ай бо чӣ бошад намедонам, беҳад тез чӣ мекуна, сирх мекуна. хай деки хушрӯ ҳам неста, тезпазак бигем мешава. барои ма дар ҳами кадам дӯстони азиз, чӣ хел ки дидесен, мегӯя аллакай руған чӣ шид сӯхт. пиёзу қаламфари болгарский ҳамроҳ кардем. ман мирча зираша камера накардаям. зира ҳамроҳ мекунем, камтарак чӣ ҳамроҳ мекунем, лавлои рис дудона. хаш ба хоҳиши худона, агар ки переправа барои ами жарни дошта бошен, камтарак ҳамроҳ кунед дӯстони азиз. бози чӣ хеле ки диден, пайрама дариҷа бо наск авқот дорем, наск шӯрбо, я авқоти наск шӯрбо. баъд хостем камтарам хел таф бутием бирён кунем. хелам хел дӯстони азиз, бо мо бошем, видеоро тамошо кунен. аз ма дар як бакал об ҳамроҳ кардам. чӣ хеле ки диден, аллакай на гӯшт бирёни мо тайёр шид дӯстони азиз. мулоимаки хуш шурӯъ омадай. бо иштиҳоитон касоне ки обед кеса боша, ужин кеса боша, вақте ки моро мебинад. дӯстони азиз, дариҷа 6 литр шир харидагием. шира бояд пазем. наки мо шира намхел бондем дар каструл. аллакай 1 литри дига шаделни пухтам гирифтам. хайша хостам камтар видео кунам. намхел то шир ҷӯшидана мекобем ки сар назанад. хай бо мо бошен дӯстони азиз, видеоро то охира тамошо кунед. миннатдор ҳастам аз заряки шумо ки видеои моро мебинен. баъд намегуфтани ҳастам барои манами апои азизе ки блогеран, дастгирии якдигар бошем. видеоя имона партоем бо хушрӯ чӣ мешавад, просмотр мешавад, тамошобин бисёр мешавад. хай ба хоҳиш аки шахсан ба фикри маҳай биё ҳама каса дастгирӣ кунем имона. шояд каналомон пеш бираванд, монеранг каналҳои урусо, каналҳои мо нисоз шаванд. касоне ки ҳам канали мара соҳибшества мекунанд, ман ҳам канали ӯро ҳамхел соҳибшества мебонам. ҳатман бигем ки касе ки мемонад, ман ҳам бонамаям вайҳое ки канали мараам дастгирӣ мекунанд, ман айвора дастгирӣ кунам. агарам ба хеле набоша дар байн мон, имонам хел бондаам бигирем, иншоалло ки пеш меравем. як канал ба як каси худмон намешавад. хеле дӯстони азиз, чӣ хеле ки диден, шири малакай тайёр шид, пухт хел меҷӯшад. рӯи плита мегирем дӯстони азиз. ба камтар ма дариҷа видео мошинаи дарсдӯзиро камера кардагиам. тамошо кунед, нархи навошона худтон бинен. дар ҷо ма гапзагӣ нестам, барое ки одам бисёр буд. ман хел камера кардам камкам, гап назадам. нархҳоро ҳамаро хушрӯ гуфтагӣ бондагием. метавон нархҳошон чанд аст, ман чӣ хеланд
خب فکر که بیاد قیمتی سرن هنم خیلی سونی عزیزی. Широко, метр шестьдесят. А постельная у вас тоже здесь была? Постелька пришла, вот она сверху. Если бы не вы смотрели, просто некогда разобрать, это сверху. Metr. Siz yo'q qilmagan.